салому дуруди бепоён баҳри он нафароне ки маро мешунавад ва то ба ин рӯз маро ҳамроҳӣ карданд. имрӯз баҳри шумоён боз як қиссаи хеле хуберо дарёфт кардам, ки дар бораи як писарбачае ки 8 сола буд ва дар зиндагӣ хеле заҳматҳо кашида буд, баҳри шумо қисса хоҳам кард. бо диққат гӯш диҳед. муаллим рӯи тахтаи синф навишт ки 1 бо 1 баробар аст. яке аз шогирдоне ки дар синф нишаста буд аз ҷояш бархесту гуфт: устод, як назар дорам. муаллим гуфт: бифармо шогирдам, гӯш дорам. шогирд гуфт: устод, 1 бо 1 баробар нест. муаллим ҳайрон шуду гуфт: биё назди тахтаи синф, собит кун ки 1 бо 1 баробар нест. ва агар собит накардӣ, боз дар назди тахтаи синф бо чӯб ҷазоятро медиҳам. шогирд бо шунидани ин суханони муаллим назди тахтаи синф бо бисёр тарсу ларз омаду гуфт: устод, ман 8 сола ҳастам ва Али ҳам 8 сола аст. шаб вақте падари Али ба хона меояд, бо Али бозӣ мекунад. аммо падари ман ҳар шаб ки ба хона меояд, маро мезанад. чаро Али баъд аз мактаб, аз он ки ба хона биравад, дар кӯча бозӣ мекунад, аммо ман баъд аз мактаб хона биравам, тарозуямро гирифта назди бозор биравам ва кор бикунам? ва ё дигар ҳамсинфам Анвар, ӯ низ мисли ман 8 сола аст. чаро аз хонаи Анваршон ҳамеша бӯи хӯрок меояд, аммо мо ҳамеша гурусна мехобем? боз дигар ҳамсинфам Маҳмуд, ӯ низ мисли ман 8 сола аст. чаро ӯ ҳар 3 моҳ пойафзоли нав мехарад, аммо ман як пойафзолро 3 сол мепӯшам? аҳмад низ мисли ман 8 сола аст. чаро ҳамеша баъд аз дарс бо модараш ба боғи фароғатӣ меравад, аммо ман пойҳои падарамро молиш мекунам қабл аз ин ки ба кор биравам? вақте ки муаллим суханони шогирдашро шунид, ашкҳояшро пок карду рӯи тахтаи синф навишт ки 1 бо 1 баробар нест. ҳарфи аввал ҳарфи охар нест. 1 бо 1 ҳаргиз баробар нест. бо шумо будам Шерафкани Мунир бо канали Паҳномаи зиндагӣ. то наворҳои ояндаи мо дар паноҳи Аллоҳ бошед.